ассалому алайкум дӯстон ва подписчикони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайр бошад. Чӣ хеле ки медонед, дар рӯзи Иди Фитр дар Ҳисор ду кӯдак ба дарё афтода ғарқ шуда буданд. Дар ҳамон вақт яке аз онҳоро сокинони маҳаллӣ наҷот дод ва дуввуминро бошад, яъне бародари ҳамон кӯдакро, ки 6 сол дошт, мутаассифона об бурд ва чанд рӯз мешавад, ки ҳама мардум дар кофтуқоби ин кӯдакаки хурдсол Абдуллоҷон буданд. хушбахтона дирӯз бо бисёр мушкилоти зиёд тавонистанд, ки ҷасади Абдуллоҷонро дарёфт карда ба хок супоранд. ман аз номи худам ва аз номи ҳама подписчиконе, ки дар видеои гузашта бисёр комментарияи хуб навистанд, дуо карданд, шояд маҳз дуои ҳамонҳо буд, шояд маҳз дуои ҳамаи мо буд, ки ҷасади Абдуллоҷонро пайдо карданд. аз номи ҳамаи подписчикон ва аз номи худам ман ҳамдардӣ баён мекунам аз сидқи дил. худованд ин фариштаи хурдакакро раҳмату мағфират кунад ва ба ҳама наздиконаш, хусусан ба падар, модар ва амааш сабри ҷамил хоҳонем. мо имрӯз ҳама мардум ғамшарики шумо ҳастем. худованд ба шумо сабр диҳад ва иншоаллоҳ, ки дар рӯзи қиёмат Абдуллоҷон шафоаткунандаи падар ва модараш мегардад. ҳама мусибате, ки ба сари инсон меояд, бо амри Аллоҳ аст. мо бояд пурсабр ва шукргузор бошем. аз худованд мехоҳам, ки ба шумо сабри ҷамил диҳад, то ки ин дарди сангин, яъне дарди фарзандро таҳаммул кунед ва албатта, ки худованд дардро ки дод, ҳатман сабраша метиҳад. як бори дигар ба шумо ҳамдардӣ баён мекунам, ба оилаи Абдуллоҷон. худованд ёр ва мададгоратон бошад.